ҳарчанд то фарорасии зимистон беш аз як моҳи дигар боқӣ мондааст, аммо ҳаво аз ҳоло бӯи зимистон медиҳад. вале Малика Урунова, сокини пойтахти Тоҷикистон, барои гармшавӣ бо набераҳояш дар гирди бухории барқӣ ҷамъ мешаванд. хонаводаи Урунова ба зимистон омодагии зиёд намебинанд, зеро манбаи гармидиҳӣ дар хонаи онҳо танҳо барқ аст. пойтахти Тоҷикистон лимити барқ надорад ва бошандагонаш зимистонро нисбат ба мардуми дуртар аз шаҳр ба осонӣ сипарӣ мекунанд. падарам худо раҳмати 3 тонн 4 тонн кӯмра гирифта мемонда барои зимистон. акун ки ин соли замон ки хеле шуд, ҳама дигаргунӣ ки шуд, ҳама пешравӣ ки шуд, ҳозир фақат свет. Малика Урунова ҳамроҳи 5 фарзанд ва 10 наберааш дар яке аз кӯчаҳои марказии пойтахт зиндагӣ мекунад. ӯ 2 ҳуҷраи хонаашро бо фарши барқӣ ва таҷҳизоти дигари гармидиҳанда муҷаҳҳаз кардааст. ғизои хонавода низ бо асбобҳои барқӣ омода мешавад ва ин харҷи пули барқро боло мебарад. пардохти пулаш худо ба шукр, агар тобистон ба моҳона 80-90 то 100 пули света темагар, зимистон ба бошад то 250 то 300 медиҳад. аксари хонаводаҳои пойтахти Тоҷикистон солҳои ахир зимистонро ба мисли хонаводаи Урунова сипарӣ мекунанд. ин вазъ то андозаи бозори бухорифурӯшонро сард кардааст ва савдогарон мегӯянд, ҳоло маҳсулоти онҳоро асосан мардуми деҳот харидорӣ мекунанд. баръакси шаҳрнишинҳо мардуми деҳот зимистонро бо шеваи қадимӣ мегузаронанд ва аз тобистон ба ҷамъоварии тапаку ҳезум оғоз мекунанд. таъмини мардум бо барқ дар деҳот дар муқоиса бо шаҳр кам буда, танҳо дар як шабонарӯз чанд соат барқ мегиранд. чанде пеш ширкати барқи тоҷик аз ҷорӣ шудани лимит ё маҳдудияти нерӯи барқ дар манотиқи кишвар хабар дод ва мардуми деҳот бухориҳои бобоиро дубора аз анбор ба хонаҳо оварданд. шаб алукар монет пагоя мехезед ки ҳол ҳам гарм мисодад. ангиш то пагоя сухта меистад, пагоя мебаре камтар диги болош мерезед ки бо давомаш сухта мегирад. бо ин бишам ба маҳкам карда монет чи? баъд меистад, намемурад. яъни секи месӯзад. иниш ки кушоде баъд тез месӯзад. ҳаво аз ин ҳаво мегирад ку решоткаи таш тез шуд. мана ин барои хӯрокпазӣ мана ин бине сета битавонед иниш гиред, агар деги калон бошад ҳамеша мегирад. деги майда бошад мана ҳаминаш мемонед. минаш кифоя. оқил Раҷабов сокини деҳаи Путхини ноҳияи айнии минтақаи шимоли Тоҷикистон аст ки дар дурии 200 километр аз маркази шаҳр воқеъ гардидааст. фарзандони Раҷабов дар муҳоҷирати корӣ қарор доранд ва масъулияти омодагӣ ба зимистон бар дӯши худи ӯст. ӯ ҳар сол барои зимистонгузаронӣ тапак ва ҳезум ҷамъоварӣ мекунад ва ками ангишт низ мехарад. ин ҳолҳое ки парвариш мекунем, ҳолҳои пешшудагаша кӯҳнаша гардонда барои ҳезум истифода мекунем. барои истифодааш 5 куб 4 куб ҳезум меравад, 2 тонн кӯмир меравад. барои ҳамин тайёр карда мемонем. баҳорбан мана аҳози сар мешавад алака алоб. алака тирумо шуд, мана ҳавои дезисел, ҳаво борун гирифтост. мана зимистон бисёртар свет мо сал камтар мешавад. ҳезум бисёр истифода мекунем. 200 хонаводаи дигар дар деҳаи Путхин ки зимистонаш барвақт оғоз ва дертар ба поён мерасад, ба мисли оқил Раҷабов ғами зимистонро дар тобистон мехӯранд. онҳо мегӯянд аз дуди ғализи ангишту ҳезуму тапак хаста шуданд, аммо илоҷи дигар надоранд. свети газ бошад бо нахсар, бо эстетикаш тоза, озода, хонатон чиркӣ намешавад, дуд намешавад, истифода мекунед аз газу свет. вай хубтар газу свет бошад. агар Тоҷикистон барои таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ ҳудудан ба 2.5 миллиард киловаттсоат нерӯи барқ эҳтиёҷ дорад. аммо бинобар коҳиши об дар обанборҳо дар фасли сармо ва содироти барқ ба кишварҳои ҳамсоя, ҳукумат ҳамасола аз моҳи октябр лимити истифодаи барқро ҷорӣ мекунад. илоҷи раҳоӣ аз буҳрони нерӯи барқро ҳукумат дар сохтани нерӯгоҳи Роғун мебинад. аммо ин тарҳ бинобар мухолифати ҳамсоякишвари поёноб Ӯзбекистон ба кундӣ пеш меравад. душанбе барои анҷоми ин иншооти бузург ба $2 миллиард сармоя ниёз дорад. то ҳол ҳеҷ сармоягузоре барои пул додан ба ин тарҳ изҳори омодагӣ накардааст.